бинандаҳои азиз, имрӯз натиҷаи озмуни интихоби довталабон ба ихтисосҳои интихобкардаашон сурат гирифт ва ҳоло мо суҳбате дорем бо Розия Табарова, масъули робита бо ҷомеа. нахуст аз муаллима мепурсем ки натиҷаҳо чӣ гуна ҳастанд? натиҷаҳои аслан хуб ҳастанд ва аз ҳамон 45 000 нафаре ки дар имтиҳонҳо иштирок карда буданд, дар имтиҳонҳои марказондаи дохилшавӣ, таи 30 000 нафар ба ин озмун ҳуқуқи иштирок карданро ба даст оварда буданд ва онҳо нафароне ки ба ин озмун ворид шуда буданд, натиҷаи озмун имрӯз аллакай эълон карда шуд ва тақсимоти довталабони муҳтарам тибқи ихтисос ва донишгоҳу донишкадаҳои интихобкардаашон дар кабинетҳои инфиродии онҳо дар сомонаи расмии маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷойгир карда шуданд. онҳо метавонанд аз кабинетҳои инфиродии худ истифода бурда ба кадом донишгоҳ ва ё донишкада тақсим шуданашонро аз ин ҳолат огоҳ шаванд ва шурӯъ аз рӯзи душанбе онҳо бояд ба масъулини донишгоҳу донишкадаҳое ки тақсим шудаанд бояд дар тамос шаванд ва он ҳуҷҷатҳое ки зарур аст омода намоянд ва то рӯзи 24 август ҳатман дар ҳамон донишгоҳ ва донишкадаҳо бояд инҳо ба рӯйхат гирифта шаванд ва яъне ки баъд аз оне ки инҳо ба он ҷо ҳозир мешаванд, оғоз аз ин рӯз аллакай рӯйхати дохилшудагон, яъне довталабони муваффақ шуда ва ба унвони донишҷӯ ноил шуда, ин рӯйхатҳо пешниҳод мешавад аз ҷониби маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба муассисаҳои таҳсилоти олии касбии кишвар, ба 30 донишгоҳу донишкадае ки шомили низом ҳастанд. ин рӯйхатҳоро онҳо дигар дар даст доранд, роҳбарияти ин донишгоҳҳо ва донишкадаҳо, ва бояд довталабони муваффақ муроҷиат кунанд ба он ҷо, дар тамос шаванд, яъне ҳозир шаванд ва онҳо ба рӯйхат гирифта шаванд, то ин ки аз ҷониби ректорони ин донишгоҳ ва донишкадаҳо фармони масалан вобаста ба студент ё донишҷӯ шудани онҳо аллакай ба имзо расонда шавад. хуб, шумо гуфта метавонед нафароне ки аз озмуни аввал нагузаштанд бояд чӣ кор кунанд? бале, ман ҳамчунон ки гуфтам, таи 30 000 нафар довталабон ба ин озмун барои иштирок кардан роҳ дода шуда буданд. инҳо нафароне буданд ки холҳои гузаришро аз субтестҳо, аз ҳамон 6 субтесте ки дар имтиҳонҳои компоненти А ва Б буданд, холҳои гузаришро ба даст оварда буданд ва азбаски инҳо холҳои гузаришро ба даст оварда буданд, онҳо ҳуқуқ доранд ки дар тақсимоти такрорӣ ки оғоз аз рӯзи 26 шурӯъ мегардад, дар яке аз нуқтаҳои ба қайдгирие ки иловатан боз аз ҷониби марказ эълон карда мешавад, дар шаҳрҳои асосии ҷумҳурӣ, яъне дар Душанбе, Кулоби Қурғонтепа, Хуҷанд ва Хорух нуқтаҳои ба қайдгирӣ созмон дода мешаванд ва инҳо ҳуқуқ доранд ва хоҳиш агар дошта бошанд метавонанд ҳозир шаванд ба ин нуқтаҳои ба қайдгирӣ ва бори дигар аз қайд гузаранд ва дар ин ҳолат онҳо кластер ва ихтисосҳои навро аз ҳисоби ҷойҳои холии нақшавӣ ки дар донишгоҳу донишкадаҳо мондааст интихоб менамоянд, яъне ба онҳо ин чиз пешниҳод мешавад ва аз ҳамон чизҳое ки пешниҳод мешавад инҳо интихоби нав мекунанд ва баъд дар асоси баллҳои аз компоненти А, яъне аз имтиҳони якум ба даст оварда, ин довталабони муҳтарам тавассути барномаи компютерӣ тақсим карда мешаванд. хуб, муаллима, дар давоми ҳамин чанд муддате ки довталабон масалан сабти ном шудану имтиҳон супоридан ва аз озмун гузаштанд, талабот ба кадом кластер бештар буд аз 5 кластере ки буд? ҳамон гуна ки аксарияти бинандагону муштариёни мо медонанд, масалан мо 400 ихтисосе ки дар ҳамин 30 донишгоҳу донишкадаи шомили низом мавҷуд буд, ин 400 ихтисос аз рӯи сифатҳои муайян ба 5 кластер вай шуда буданд, гурӯҳбандӣ шудагӣ буданд ва
интихоби зиёдтар аз ҷониби довталабон мавриди таваҷҷӯҳи онҳо кластери чорум ва панҷум буд ва бояд гуфт ки аллакай ҳамин тақсимоте ки имрӯз эълон шуд тибқи ин тақсимот дигар ҷойҳои нақшавие ки вобаста буд ба ин ду кластер ба кластери чорум ва панҷум ҷойҳои нақшавӣ аллакай пурра гардиданд бо донишҷӯён ва тақсимоти такрорӣ ки мешавад рӯзи 26 ин марбут аст ба кластерҳои якум, дуюм ва сеюм. ташаккур муаллимаи азиз барои як суҳбати самимӣ бо Радиои Озодӣ.